салом дӯстон, Реал Мадрид барои мавсими навбатӣ сармураббии нав пайдо кард. Аз соли дигар ҳидояти дастаи шоҳонаро Хаби Алонсо бар дӯш мегирад. Дар ин бора маҷаллаи маъруфи Марка навиштааст, аммо хеле пештар мо дар ин канал тахмин карда будем ки дер ё зуд Реал Мадрид собиқ футболбози худро ба вазифаи сармураббии даста таъин мекунад. Ана ҳамин гуна кори мо таҳлили хабарҳо аст ки давоми чанд сол идома медиҳем ва аз шумо ҳам миннат дорем ки моро дастгирӣ мекунед. лайки қиматбоҳои худро гузоред. Хабарҳои дигар ҳам ҳастанд ки донистани он барои ҳар як мухлиси футбол шарт ва зарур аст. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ливерпул барои мавқеи нимҳимоятгар номзади нав пайдо кард. Ин Орелиан Тчуамени аз дастаи Реал Мадрид мебошад. худи футболбози фаронсавӣ ҳам ҳавасманд аст ки ба сафи Мерсиадиҳо гузарад. ӯ қаблан аз мавқеи худ дар дастаи шоҳона розӣ набуд, вале дар мавсими ҷорӣ Карло Анчелоти ба ин бозингар вақти зиёди бозиро медиҳад. бо омадани Беллингем мавқеи ин бозингар танг нашуд. ӯ пайваста ба майдон ворид мешавад. ливерпул ният кардааст ки тобистони соли 2024 ба масъалаи ҷалби ин бозингар диққати ҷиддӣ бидиҳад. футболбози фаронсавӣ соли гузашта ба сафи мадридиҳо гузашт. ӯ яке аз футболбозоне шуд ки мавқеашро дар ҳайати Реал Мадрид пайдо карду пайваста ба майдон дар ҳайати асосӣ ворид мешуд. аммо пас аз ҷоми ҷаҳон бозии футболбози фаронсавӣ хеле заиф шуд. баъди ин Тчуамени бештар дар захира қарор гирифт. баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки пеналти назадаи Тчуамени дар финоли ҷоми ҷаҳон аз ҷиҳати равонӣ ба нимҳимоятгар таъсири бад расонд. айни замон дар Реал Мадрид мавқеи ӯро ҳамватанаш Камавинга оҳиста-оҳиста гирифта истодааст. барои ҳамин Реал метавонад бозингари худро ба бозор барорад. нархи ӯ аз 80 миллион кам нахоҳад буд. ӯ дар премер лигаи Англия метавонад мавқеашро хеле зуд пайдо кунад. ливерпул соли 2022 дар мубориза барои харидани Тчуамени ба Реал бохт, вале тобистони соли оянда ин трансфер метавонад амалӣ шавад. Дженнаро Гаттузо ҷойи нави кор пайдо кард. ӯ карьераи худро ба ҳайси сармураббии дастаи Марсели кишвари Фаронса идома медиҳад. Фабрисио Романо аллакай ин хабарро тасдиқ намуд. дастаи охирини кори Гаттузо Валенсия буд ки дар он ҷо аз соли 2022 то 2023 кор кард. пештар аз он дар Милан ҳам фаъолият дошт. аз нуқтаи назари варзишӣ натиҷаҳои Гаттузо хуб нестанд ва инро бояд иқрор шуд. на дар Милан ва на дар Валенсия Гаттузо худро мураббие нишон надод ки метавонад дар даста бозии сатҳи баландтарин ромонад. то даври ҳафтум дар дастаи фаронсавӣ Марселино Гарсия Торал кору фаъолият дошт, вале ӯ аз мақомаш рафт. дар дастаи Марсел ишора карданд ки рафтани ӯ аз вазифа бо натиҷаҳои варзишӣ рабт надоранд. ҳама медонад ки мухлисони дастаи Марсел хеле фаъоланд ва ҳатто ба корҳои дохилии даста дахолат мекунанд. маъз фанатони даста Торалро маҷбур карданд ки вазифаро тарк кунад. роҳбарияти Марсел ба ҷои ӯ Гаттузоро фарёд кард. ин тактикаи ҷолиб аз тарафи роҳбарони дастаи Марсел аст. бале ин даста натиҷаҳои олии варзишӣ бо ин сармураббӣ нахоҳад дошт, вале ягон мухлис ба ӯ гапи зиёдӣ гуфта наметавонад. ӯ худ метавонад дилхоҳ мухлисро бо мушту лағат латукуб намояд. шояд сабаби асосии ҷалб кардани ин мутахассис дар ҳамин ҳам бошад. Лейпциг мехоҳад Хави Симонсро пурра аз дастаи ПСЖ харидорӣ намояд. директори варзишии даста Макс Эберл чунин гуфт: албатта мо ният дорем ки муҳлати будубоши ӯро дар даста бо шартҳои барои мо қулайтар тамдид кунем. хави мавсимро ба таври қаноатбахш оғоз кард ва дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва мо кӯшиш мекунем будани ӯ бо мо на то тобистони соли 2024 балки бештар аз он бошад, қайд намуд Макс Эберл. воқеан Хави Симонс дар дастаи Лейпциг бозии олӣ нишон дода истодааст. дар 7 бозие ки ӯ бо пираванҳои ин тим ба майдон омадааст, ба номаш 3 гол ва 4 ассист сабт кард. Хави Симонс ҳатто дар аввалин бозии худ дар Лигаи Чемпионҳо беҳтарин бозингари майдон эътироф гардид. дар Лейпциг ӯ аллакай худӣ шудааст, аммо фаромӯш набояд кард ки ин бозингар ба дастаи ПСЖ марбут мебошад. футболбози нидерландӣ ба муддати 1 сол дар дастаи Лейпциг қарор дорад. шартномаи иҷораи ӯ тобистони соли 2024 ба итмом мерасад. шояд худи Симонс ҳам дар Олмон худро хуб эҳсос кунад. ӯ хеле ҷавон аст ва ҳамаи карьераи ӯ дар пеш аст. Хаби Алонсо сармураббии нави дастаи Реал Мадрид мешавад. маҷаллаи Марка ҳам ин хабарро тасдиқ кард. ҳатто Карло Анчелоти ҳам дар ин бора сухан карда чунин гуфт:
хаби дар дастаи Байер бисёр кори хуб карда истодааст. Мехоҳам ки замони Алонсо, Раул ва Арбелоа дар Реал кор кунанд. Ин ҳодиса пас аз он ки Анчелоти аз Мадрид меравад рух хоҳад дод. Шартномаи Карло Анчелоти бо Реал Мадрид соли 2024 ба охир мерасад ва пас аз анҷоми он мутахассиси итолиёвӣ ба тими миллии Бразилия фиристода мешавад. Номзади асосӣ ба ҷои ӯ ба симати сармураббигии дастаи шоҳона бозингари собиқи Реал Хаби Алонсо ба ҳисоб меравад. Собиқ нимҳиматгар ҳоло сармураббии Байер аст. Аммо чанд ҳафта пеш мутахассиси испанӣ тасмим гирифт ки бо клуби олмонӣ то соли 2026 шартномаи худро идома диҳад. Оё ӯ дар ҳақиқат тасмим гирифтааст ки аз орзуяш даст кашад? Ба ӯ дар ин бора суол додам ва Алонсо дар ҷавоб чунин гуфт: ман барои кор дар дастаи Реал Мадрид саросима нестам. Ҳамаи чиз вақту замони худро дорад. Агар ман дар мавриди кори оянда андеша кунам, он чизе ки айни замон дар назди ман қарор дорад, метавонам онро аз даст бидиҳам. Аз ин лиҳоз ман дар ҳамин шабу рӯз ба пуррагӣ мехоҳам худро ба кори дар Байер доштаам бубахшам. Оянда чӣ мешавад? Вақт нишон медиҳад. Ба гапҳои Алонсо гӯш андохта метавон ба хулосае омад ки ӯ воқеан ҳам қарорҳои дуруст ва саривақтӣ мебарорад. оне ки мутахассиси 41-сола қарордоди худро бо ливеркузениҳо тамдид кард, танҳо мавқеи ин дастаро қавитар мекунад. дар мавсими гузашта Алонсо Байерро то ба бозии даври нимниҳоии Лигаи Аврупо баровард. дар Бундеслига даста ҷои шашум гирифта боз ба Аврупо роҳ ёфт. тамдиди қарордод бо Байер ягон монеаи бузурге барои мадридиё ҷиҳати даъват кардани Хаби Алонсо нест. ӯро танҳо лозим аст ки бозии зебо ва натиҷаҳои хубро бо Байер идома диҳад. айни замон ӯ аз Ливеркузен бо қавли Русо конфет сохта ва дар оғози мавсим танҳо бо Бавария мусовӣ карду дигар фақат ғалаба дорад. табиист ки Реал ӯро дар рӯйхати номзадон аз ҳама аввал навишта мемонад ва Реал дастае аст ки на ҳар кас метавонад ҷавоби рад диҳад, ҳам бозингарону ҳам мураббиён. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.